Салому алейкум дӯстон. Ипекои Туркия арзон кардагем, 500 сом кардагем. Нархи пешинашро 650-600 сом мехосем, 500 соми нархи оптоӣ кардагем, арзон кардагем. Кас заказ кардагем, марҳамат дар WhatsApp нависа. Касе ки ду либос боло дастав заказ мекунад, я трикотажи дига подарка. Трикотаж барои двойка, тройка платья бурити рамонаи подарка. Дӯстон бо диққат тамошо кунед. Турки тозаҳай. Беҳад материалш касаш назар мешавад, ҳеҷ намешавад, на рангш меравад, на ҳеҷ, на пад мезанад. Касоне ки бо медонад турки пӯшидаги, бо медонад ки сифатшон чӣ қадр назар. Тамошо кунед дӯстон, бо диққат тамошо кунед. Материалш беҳад материали назар. Касе заказ кардем, WhatsApp дар таги видео номери телефонам меёрад, рангша интихоб кунад, доставка мекунад. Ду либос боло, я трикотаж подарка. Бо диққат дӯстон тамошо кунед. Беҳад материали хушрӯе. Ипеки Туркиян, ҳамаш Туркиян, ҳамаш як фирмае. Бо диққат тамошо кунед дӯстон. Дар инҷа чанд намуд гулае, рангошон қариб як хелана, гулошон ҳар хелае. Дӯстон лайк, подписаться фаромӯш накунед. Дар инстаграми нави мо подписаться кунед. Пешакем ҳатонда раҳмат. Сайти пешинаро блок кардаган tkan.tg сайти инстаграми нави мо. Ютубдан подписаться кунед, лайка дастгирӣ кунед. Пешакем ҳатонда раҳмат.